салом дӯстон, дирӯз дар мавриди Мбаппе ба сериали бемаъние ки аз ояндаи ӯ қисса мекард, президенти Реал Флорентино Перес нуқтаи охирро гузошт. баъд аз мусоҳибаи Перес ба хулосае омадан мумкин аст ки ҳамаи роҳҳо ба Реал барои футболбози фаронсавӣ баста шудаанд, вале бовар мекунед дар ҳол хабарҳои дигар нашр мешаванд ки аз оғози ёфтани мавсими нави ин силсила филм дарак медиҳад. мо ҳам андешаҳои худро дар ин мавзӯъ баён мекунем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. дӯстон, ҳамаи бозиҳои варзиширо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ба се чиз метавон ҳамеша назар кард: ба оби равон, ба оташи сӯзон ва ба Мбаппе дар орзуи Реал Мадрид буда. дар мавриди ин футболбоз сару садоҳо дар рафти як мавсим хеле зиёд буд. ҳамагон дар бораи гузариши эҳтимолии Мбаппе ба Реал Мадрид гап мезаданд. худи ӯ ҳам ишора карда буд ки Реал барои ӯ орзу аст, аммо дар ниҳояти кор ӯ орзуро ба ақидаи бисёриҳо ба пулу мол иваз кард. ҳамлагари фаронсавӣ дар Фаронса боқӣ монд. собиқ ҳамлагари Реал Мадрид Уго Санчес дар ин бора чунин ибрози андеша кард: Мбаппе ба Реал ҷавоби рад надод. ӯ танҳо хоҳиш кард ки мадридиҳо бояд интизор шаванд. албатта ман аз номи ӯ ҳарф зада наметавонам, вале ин ҳолатро чунин мебинам: факторҳои хеле зиёд ва ҷиддие буданд ки боиси нагузаштани Мбаппе ба Реал шуданд. шояд дар қарори қабул кардаи ӯ нақши аҳли оила ва наздикону пайвандонашам хеле бузург бошад. новобаста аз ин, Мбаппе ишора карда буд ки бозӣ кардан дар Реал Мадрид орзуи ӯст ва орзу метавонад интизор шавад. метавон ба бархе аз суханҳои Уго Санчес розӣ шуд. омилҳои мондани ҳамлагари фаронсавӣ воқеан ҳам хеле ҷиддӣ буданд. барои дарк кардани сатҳи ҷиддияти масъала ҳаминаш бас аст ки худи президенти Фаронса Эммануэл Макрон шахсан бо Мбаппе суҳбат намуда аз ӯ хоҳиш кард ки бозиашро дар сафи парижиҳо идома бидиҳад. хотиррасон мекунем ки Мбаппе бо ПСЖ то соли 2025 шартномаи ҳамкориро имзо кард. бо эҳтимоли зиёд гап сари маблағ намеравад. ҳарчанд Килиан дар сафи парижиҳо акнун ҳатто аз Месси ва Неймар ҳам пули бештарро ба даст хоҳад овард, дар Реал ҳам метавонист ҳамин қадар даромад дошта бошад. гапи асосӣ маҳз сари омилҳои зиёде мераванд ки таъсири бузург дар ҷавоби ради Мбаппе ба Реал доштанд. ва аммо ҳама ин Килианро сафед намекунад. гапи асосиро бояд ӯ мегуфт. ҳамлагари 23 сола бемалол метавонист ба Реал равад. ҳамаш аз қарори ӯ вобастагӣ дошт. омилҳо ҳарчанд ҷиддӣ буданд, аммо маҷбурӣ ҳеҷ кас Мбапперо дар Париж нигоҳ надошт. ӯ роҳи Месси ва Роналдоро интихоб накарда, роҳи Неймарро пеша кард. боварӣ хеле кам аст ки Мадрид бори дигар ба Мбаппе таваҷҷӯҳ хоҳад кард. дар Манчестер Сити метавонад номи нав пайдо шавад. Марк Кукурелла, футболбози хатти дифоъ ба Хосеп Гвардиола хеле писанд аст. гуфта мешавад ки ин бозингар дар канори чапи хатти дифоъ бозии арзанда ва барқарор нишон бидиҳад. ӯ мавсими испарӯшдаро дар дастаи Брайтон паси сар кард. қаблан дар Испания ӯ шарафи дастаи Хетаферо ҳимоя мекард. аслан ӯ дастпарвари клуби Барселона мебошад. қаблан ҳангоме ки ӯ дар Испания бозӣ мекард, хабарҳо пайдо шуданд ки ин футболбоз метавонад ба дастаи Барселона гузарад. гуфта мешуд ки каталониҳо дастпарвари худро бармегардонанд, аммо ӯ дар Хетафе боқӣ монд ва пасон ба Англия сафар кард. дар Албиони Туманпеш бозиаш дар дастаи Брайтон мақбули ҳамагон шуд. ӯ тавонист аз роҳҳои якуми дар Албиони Туманпеш буданаш ба боварии Грэм Поттер, сармураббии Брайтон ворид шуда тавонист ва мавқеи асосиро аз канори чапи хатти дифоъ аз худ кард. дар бозии Брайтон ки ба Манчестер Сити бо баъзе ҷиҳатҳояш хеле монанд аст, нақши Кукурелла хеле зиёд мебошад. пайвастшавиҳояш ба ҳамла ва сари вақт баргаштан ба хатти ҳимоя барои Хосеп Гвардиола намунаи беҳтарини ҳимоятгар аст ки бояд харидорӣ карда шавад. Манчестер Сити омода аст ки барои футболбози испанӣ 50 миллионро сарф кунад. дирӯз барои мавсими нав дар Англия тақвим нашр шуд. интизор меравад ки дар таърих аз ҳама ҷолибтарин рақобатҳо дар соли оянда рӯй медиҳад. шумо интизор ҳастед премер-лигаи Англияро дӯстон? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. дӯстон, канали Утка Геймс аллакай барои шумо ставкаҳои ройгон омода кардааст. дар ин канал ҳар рӯз прогнозҳои гуногун партофта мешавад. мехоҳам ҳаминро қайд кунам ки аз рӯи ставкаҳои пешниҳодкардаи онҳо нафарони зиёд маблағи худро 2 баробар бештар карданд. яъне агар шумо дар киссаи худ 1000 рубл дошта бошед, барои 2 баробар бештар кардани он танҳо ба прогнозҳои бачаҳои Утка Геймс такя кунед. бачаҳо аз Утка Геймс дар ҳақиқат прогнозҳои хуб медиҳанд ва эҳтимоли ғолиб шудани шумо хеле зиёд аст. ссилкаи телеграм канали Утка Геймс дар описаниеи ин видео. дароед ва пул кор кунед.
барои Рафиня мубориза байни Арсенал ва Барселона хоҳад буд. Ин бозингари бразилии дастаи Лидс шартномаашро бо клуби кунуниаш тамдид накард ва шартномаи амалкунандаи ӯ ба Лидс имконият медиҳад ки маблағи калонро барои фурӯхтанаш ба даст оварад. Барселона аз ҳама талабгори сахти ин футболбоз ба ҳисоб меравад. Онҳо омода ҳастанд ки барои ҷалби Рафиня 40 миллион евро пардохт кунанд. Аммо гап сари он меравад ки Лидс барои футболбози бразилӣ аз 60 миллион камтар ҳеҷ касро қабул намекунад. Аз ин лиҳоз дастаи Арсенал ба ин шикор ҳамроҳ шуд. Онҳо ки аз ҷиҳати молиявӣ барқарортаранд ва метавонанд Рафиняро ба сафи худ ҷалб кунанд. Гуфта мешавад ки Николя Пепе аз Лондон меравад. Аз ин рӯ дар мавқеаш Рафиняро харидорӣ кардани ҳастанд. Барселона бошад байни ду футболбоз мондааст, яке Рафиня ва дигаре Анхел Ди Мария. Катониҳо бояд ба хулосаи амиқе биёянд ки маҳз кадом футболбозро харидани ҳастанд. таваҷҷӯҳи Арсенал ба бозингари 25-солаи бразилӣ метавонад қалбакӣ бошад. Гапи матраҳ ҳамин аст ки Лидс мехоҳад Рафиняро ҳарчи қиматтар ба Барселона фурӯшад ва барои ҳамин таваҷҷӯҳи Арсенал ва Ливерпул дигаронро аз пеши худаш ҳамчун овоза мебарорад. Рӯзноманигорон яке аз дигаре гирифта мароқи хоси Арсеналро расонавӣ мекунад, аммо дар асл метавонад чунон бошад ки дастаи шаҳри Лондон умуман ба Рафиня таваҷҷӯҳӣ надорад. онҳо дар канори рост дар ҳуҷум Букайо Сака ва Пеперо доранд. ҳатто агар Пепе фурӯхта шавад, барои рақобат ҷиҳати ҷо гирифтан дар ҳайат бо Букайо Сака як футболбози дигар харида мешавад, вале на Рафиня ва на бо чунин нархи гарон. Джеймс Уорд-Праус давоми чандин сол аст ки дар задани зарбаҳои стандартӣ маҳорати олитарин дорад. Аз нуқтаи назари омор ҳам ин нимҳиватгар дар стандартҳо беҳтарин мебошад. Месси ва Роналдо барои мисол аз ӯ хеле дуранд. ӯ ба ҳайати мунтахаби Англия ҳам вақтҳои охир пайваста даъват мешавад. Дар Премер Лигаи Англия бошад ин футболбоз чандин сол шарафи як дастаи миёнаҳоли Англияро ҳимоя дорад. Ин дастаи Саутгемптон ба ҳисоб меравад. Мавсими навбатиро Уорд-Праус метавонад дар дастаи дигар гузаронад. Дар худи дохили Англия таваҷҷӯҳро ба ин бозингар дастаи Вестхэм равон кардааст. гап сари он меравад ки Марк Нобл, собиқ нимҳиватгари Вестхэм, ба корномааш нуқта гузашт ва ояндаи Томаш Соучек маълум нест. ҳеҷ кас намедонад ки Соучек дар сафи лондониҳо боқӣ мемонад ва ё аз даста меравад. аз ин рӯ таваҷҷӯҳ ба Уорд-Праус аз ҷониби дастаи Вестхэм хеле зиёд ба назар мерасад. дар мавсими сипаришда нимҳиватгари 27-солаи англис дар 40 бозӣ иштирок варзида ба задани 12 гол ва додани 5 паси головар мушарраф шудааст. ба ҳамин тамом, бори дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал умажнаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.